салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навбари имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшидро, замини фурӯшидро, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон. як хонага квартира дар 12 этаж қарор дорад. 53 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, Левакан, Сарбан. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти миёна дорад, харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, кӯчаи Дӯсти Халқҳо. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 188 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. дар наздикии хона садик, мактаб ва гимназияи хусусӣ ва донишгоҳ бозорча қарор дорад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамашон имо ватсап ҳастак. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар назди бозори Балх. 7.5 сотиқ замин, 4 дар хона фурӯхта мешавад бо нархи $63,000 бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона ремонт чӣ гунае ки мебинед ай берун дорад, фақат аз дарун ремонт надорад. як хонааш абои часпондагӣ мебошанд. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, саршавии Корвон. духонага квартира дар 8 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат мебошад. нархаш бошад бо маслиҳат мебошад. об свет доимӣ ҳастак, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти хона нави замонавӣ мебошад. бо тамоми чизи чораш хона фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 14 ошёна мебошад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ 2 этажа қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ, дар назди мактаби 19. 4 сотиқ замин, 4 дар хона, ҳаммом ва хонаи временка дорад. об свет доимӣ ҳастак. нархаш бо маслиҳат мебошад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. дар назди хона масҷид, мактаб, садик, беморхона мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи бараки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Гипрайзем, Шайнак. 2 сотиқ замин, 2 дар хона бо калидор кухни.
ҳоҷатхона, баня, сарай, танурхона, ҳезумхона алоҳида мебошад. Об, качалка ҳастак, суве доимӣ ҳастак. Ремонти хона хубай. нархаш бошад 150 000 сомонӣ боз савдо мешавад. ҳоҷатҳои хона ҳамаш 100%. дар назди хона мактаб, масҷид ва маршруткаи 45 меояд. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Молодёжный театр, Неъмат Қарабоев, доми 13, 9 этажкаҳои лаби бетонка. се хонага квартира дар 8 этаж қарор дорад. 91 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 510 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, суви доимӣ ҳастак. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти хона кӯҳна мебошад. лифт, отопление 100% кор мекунанд. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.